агар шумо рӯзе сарвате пайдо кунеду мумкин аст доро мешавед, барои ба ин мартаба расидан ҳатман кӯмаки касе ба шумо расида буд. ҳоло ки шумо ба ин мартаба расидед, чӣ мекунед? бо ин сарват ҳама чизи дилхоҳро харида метавонед. аммо салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад ташнаи тилло ва мубориза барои зинда мондан. филм дар асоси ҳодисаи ба амаломада ба навор гирифта шуда соли 2022 ба намоиш гузошта шуд. саҳнаҳои филм ҳақиқати инсонҳои сарватманд ва қимати инсонро дар назди моли дунёӣ нишон дода, гуфта мешавад ки молу сарвати дунё инсонро ба чӣ рӯзҳо оварда мерасонидааст. пас ҳама якҷоя мебинем бо ин ду нафаре ки тиллои бузургеро пайдо карданд чӣ рух дод. саҳнаи аввали филм замони номуайянеро нишон дода, гуфта мешавад ки баъди ҷанги ҷаҳонӣ ҷавоне бо захми дар чашмаш бо қатораи боркаш омада дар истгоҳи дар биёбон мефарояд. ҳадафи ӯ ҷустуҷӯи шуғли зиндагӣ буд ва барои кор ба ин сарзамин ва биёбони гарм омада буд. мард бо роҳбаладе вохӯрд ки қарор буд ӯро бо пикапи худ ба километрҳо дур ба шаҳраки корҳои сохтмонӣ макони дилхоҳаш расонад. шаб онҳо дар нимароҳи биёбон гулхан афрӯхта нишаста буданд. ронанда аз ӯ мепурсид ӯ чиро ҷустуҷӯ мекунад. ҷавон ба ӯ коғази таблиғотиеро бо таблиғи ҷойи кор нишон дода, мегуфт баъди 4 моҳи корӣ пули зиёдеро барои зиндагии хуб гузаронидан пайдо мекунад. ронанда хандида мегуфт ҳамаи ин дурӯғ аст ва барои ҷалб кардани инсонҳо мебошад. рӯзҳои зиёди корӣ, корҳои нопок ва сабр кардан бо ҳама суханҳои сарварон. дар рӯзи дигар мошинро ҷавон ронда роҳбалад хоб карда буд. ҷавон аз гармии зиёд хост кондитсионерро даргиронад, ки тамоман мумкин набуд. мошин вайрон шуд. роҳбалад мошинро таъмир мекард ва ҷавон ба биёбон менигарист. диққати ӯро сангҳои ҷамъшуда ҷалб карданд. ҷавон ба наздикӣ рафта дар зери хок пораи металлеро ба тилло монанд дид. роҳбаладро ҷеғ зада санҷиданд, дар ҳақиқат тилло будааст. онҳо белҳоро гирифта қаъри ин тиллоро мекофтанд. маълум шуд ки хело калон мебошад. онҳо хостанд бо ёрии мошин тиллоро аз замин бароранд, аммо бо ин вазни зиёд ғайриимкон буд. ресмон пора шуд. бори дигар имтиҳон карданд, аммо бефоида буд. ресмон канда шуд. онҳо барои ҷамъоварии чӯб барои шабгузаронӣ рафта баргаштанд. онҳоро хатар ҳам иҳота мекард. бояд муҳофизат аз сагҳои даштӣ оташро равшан мекарданд. сагҳо аллакай бӯи сайдро гирифта буданд. роҳбалад мегуфт бояд ба ҷустуҷӯи экскаватор равем, ки тахмин 4-5 рӯз лозим. мегуфт бояд одами боваринокро пайдо карда ин корро пинҳонӣ анҷом диҳем. онҳо мегуфтанд бояд яке мо дар назди тилло монда, дигар ба ҷустуҷӯи экскаватор равад. мегуфтанд дар биёбон танҳо мондан гурсна ва беоб хатарнок аст. ба ғайр аз ин бегоҳ сагҳои даштӣ ҳуҷум мекунанд. агар нафаре ин ҷо наистад, мумкин нафари роҳгузари ганҷро пайдо карда бубарад. ҷавон розӣ шуд ин ҷо монад. роҳбалад ашёҳои заруриро дар назди ҷавон монда, телефонро ба ӯ дод, то аз ҳоли ӯ бохабар шавад. гуфт ба шаҳр расида телефони дигар мехарам ва занг мезанам. аз ганҷи ёфтаи худ хурсандӣ мекарданд. ҷавон дар биёбон танҳо монда барои аз гармӣ муҳофизат кардани ашёҳо ва худаш хаймачае сохт. шаби якум хуб мегузашт. ҷавон дар назди гулхан нишаста садои сагҳои даштиро мешунавид. сагҳо қароргоҳро иҳота карда буданд, аммо аз оташ тарсида наздик намешуданд. саҳар ҷавон дар дурии дурахши ашёеро дид. тиллоро хуб пинҳон карда ба ҳамон тараф рафт. маълум шуд ки самолёти суқуткардае будааст. ҷавон самолётро ба қисмҳо ҷудо карда бо худ мебурд. акнун аз ин қисмҳои самолёт хаймаи мустаҳкамеро месозад. аз гармӣ дар дарун хоб мекард. бегоҳ боз ба назди тилло рафта порае аз он якчанд килограммро ҷудо карда гирифт. роҳбалад занг зада гуфт мотори мошин гарм мешавад, шояд дертар омада расад. ҷавон мегуфт тавонистам пораи тиллоро ҷудо карда гирам. роҳбалад мегуфт фикри фирор карданро накунӣ. тиллое ки дар замин аст ганҷи боварнокардание мебошад. ҷавон гулханро афрӯхта дид ки захираи чӯб каме мондааст ва то саҳар намерасонад. агар гулхан хомӯш шавад,
ӯро сагҳои даштӣ мехӯранд. Бояд ба ҷустуҷӯи чӯб мерафт. Оё ту дар шабакаи мо обуна шудӣ? Обуна ки шуда бошед, давомашро мебинем ки бо ҷавон чӣ рух дод. Дар рӯзи дигар ҷавон аз гармии офтоб афсурда буд. аз бочкаи пластикӣ об гирифта менӯшид. Дар назди хаймааш морро дид. бо ёрии корд хост моро кушта бихӯрад. ӯ надид ки дар вақти доштани мор бочка афтида ҳамаи захираи оби ӯ тамом шуд. ҷавон ҷудо кардани қисмҳои самолётро давом медод то қароргоҳро мустаҳкам кунад. ӯ дар дурие нафареро дид ки ба сӯи ӯ меомад. ҷавон дар даруни самолёт пинҳон шуда пораи тиллое ки ҷудо карда буд пинҳон мекард. ӯ ин пораи тиллоро ҳама вақт бо худ мегардонд. сокини маҳаллии ин биёбон ӯро дид. бо ӯ пораи гӯшти морро пешниҳод кард. ҷавон қабул накард. ношинос аз ӯ мепурсид ин ҷо чӣ мекунад ва барои қароргоҳ чаро танҳо ҳамин маконро интихоб кард. зан мегуфт дар наздикии дарахтон ва об мебошад. зани ношинос чизеро пай бурда ба сӯи қароргоҳи ҷавон равон шуд. ҷавон аз пасаш мерафт. зан ӯро мепурсид то кай ба макони корҳои сохтмонӣ меравӣ ва кай ба ин ҷо омадӣ. зан фаҳмид ки ҷавон чизеро пинҳон мекунад. ҷавон мегуфт ман танҳо нестам, ҳамроҳамро интизорам. зан қариб ки тиллоро медид. ҷавон наздик шуда бо бел бо як зарба занро зада кушт. ҳама чизҳои занро кофта гирифт. ҷасади занро дар наздикии қароргоҳ мегуронд. дар бӯи хун сагҳо ӯро иҳота карда буданд. ҷавон хост ҷасадро аз назди қароргоҳ дур барад то сагҳо аз ӯ дур шаванд. рӯзи дигар роҳбалад занг зада гуфт экскаваторро пайдо кардааст. ҷавон дар наздикӣ мошинеро дид ки аз роҳ мегузашт. пинҳон шуда пораи тиллоро дар оғӯш гирифта нишаст. мошин гузашта рафт. ӯ мошинро тамошо мекард. ҷавон хост ба ҷамъоварии чӯб равад. ногаҳон тӯфони шадиде сар зад ки чангу хокро ба сару рӯи ӯ бор кард. гурехта дар даруни хаймааш пинҳон шуд. тӯфони шадиде буд ки хаймаи сохтаи ӯро канда бурд. ӯ намедонист ба куҷо равад. тӯфон ӯро афтонда аз ҳуш рафт. ҷавон ба ҳуш омада худро дар зери хок ва чӯберо дар шикамаш даромада дид. ӯ бо ёрии сарпӯши консерва захмашро месӯзонд. аз дарди зиёд аз ҳуш рафт. аз гармии зиёд ва аз дард ҳар фикр ба сараш меомад. ҳамон зане ки кушта буд ӯро медид ки барояш об ва хӯрок оварда буд. ҷавон каме ба худ омад. садои телефонро мешунавид. телефонро бардошта вазъиятро мегуфт. боз ҳамон зан пайдо шуда мехост ба ӯ кӯмак кунад. ҷавон фикр мекард зане ки кушта буд ҳамон аст. онҳо хело монандӣ доштанд. зан мепурсид ба ман монанд хоҳарамро надидӣ? ҷавон аз хоб бедор шуда дид ки дар чор тарафаш гулхан афрӯхтааст. ҷавони бемадорро сагҳои даштӣ иҳота карданд. ӯ бо ҳама қувваи худ мехост сагҳоро дур кунад. ба роҳбалад занг зада мегуфт кай мерасӣ? аз ҳамроҳаш кӯмак мепурсид. ҷавон намедонист ки роҳбалад дар наздикии ӯ сигор кашида ӯро бо дурбин тамошо мекунад. роҳбалад медид ки ҷавони ҳамроҳашро чӣ хел сагҳо мехӯранд. интизор буд ки кай сагҳоро хӯрда тамом мекунанд. акнун роҳбалад мошинро бо экскаватор ба макони тилло бурд. аз мошин фаромад. ногаҳон аз куҷое тири камоне ба қалби ӯ зада даромад. бо ҳамин филм ба охир расид. дӯстону бародарон, бубинед инсон барои пораи як металл ва ё ба даст овардани сарват ҳатто ба қатли инсони дигар даст мезадааст. сарват агар бисёр бошад, инсон бо ҳамон ҳам қаноат намекардааст. агарчи филм ҳам бошад, лек дар қаъри ин саргузашт як ганҷи маънавӣ ба ҳама инсонҳо зарур нуфта буд. бародарон, агар маънои ин филм ва дар чӣ бора баҳс карданашро пай бурдед, пас дар комментарие аз 1 то 10 баҳо диҳед. ва дар охир нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, номи филм «Жажда золота» филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад ва силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. бо мо буданро фаромӯш накунед. хайр, то наворҳои баъдӣ.